О! Ина ҳамиай. Ассалому алайкум, духтараи хушрӯ. Мебахшед, духтараи хушрӯ, як суҳбат мекардем ҳар мо, бисёр нағз мешид. Духтараи хушрӯ, ман рости гап ҳами чанд бор шуда ҳами боғ миём, хита надидим да, як бор дидим да, кем дига надидим. Рости гап, ганда маъқул имада да. Ҳамаи чӣ дорум, хона дорум, мошин дорум, чандта точкаҳои магазин дорум, э чанд заправка дорум, ҳамаи чӣ дорум. Фақат медонӣ чи, духтари хушрӯ, мада фақат як зан намераса, зан. Агар шумо розӣ боше, мо соҳиби зан мешем. Чӣ гуфте, розие? Ман розӣ. Розӣ, розие? Ҳо, ман розӣ, бира зан бигӣ. Э, ту чӣ хели мардаки, айба намедонӣ, изо намекашӣ, иққа мардаки бекораӣ. Занак, пас гап зан, айб меша пеш домод монда. Эҳ, мардаки содае, ҳами домота ранги хитай охӣ. Домоди ман зура, яктай домоди ман зура. Ҳа, домод. О, тағо, ма зурум, бо аймада зур холамай хона. Ҳо, ман зурум, шумо мардако дар хона бишинен, корои шумо мардакора ман бикунам. Ваҳ, паша, хе, домодҷон, ҳамун пашара бикуш. Нафаҳмидум, че? Мегӯ, бихе, ҳамун пашара бикуш. Пашара бикушам? Ҳо. Кани чай? Ҳуна, дар болои лампочка. Паша, овай, пашай, хола. Охи, пашай гуфтесам, хеам пашара бикуш. Барои чӣ бикушем пашара, холаҷон? Охи, озиам пашаям боло мефуроя, ягон чизи ифлоси ғажди нодаркора гирифта қатиш мебара. Барои ҳамун бихе, ҳамун пашара бикуш. Холаҷон, э, шумо натарсе, ӯ паша майдаакай, зуру шумо да намераса. Ҳа, мардак, мешти, мехести, мегуфтӣ, кай духтарам калон шава, шуш бутам, кай духтарам калон шава, шуш бутам. Оина калон шуш, чуш додем, даи 2 рӯзи набудагиш чӣ қазиқӣ? Эй, занак, мегӯйда, ба зиқ намешай. Ӯ як ҷони ман бидохи, як гили ҳами хона бидохе. Рост мегӣ, рост мегӣ, мардакҷон. Нами ай рӯзе кам 2 рӯз шуд, ки духтар монеста, якоем хона медо, дар назарам ки чим читарияи хона. Бовар ка, ҳар рӯз медаромадем, ай дай дар касумам мебурмад, медид ки очаш нест. Духтараки ҳам хел ба меҳр бидохи, духтараки. Уфе, мардаке, марам зиқ кадӣ ба ҳами гапот. Хай, зиқ наша, занак, ҳоли ёшем, ягон гап мешавада бо охи. Воридуше губхи кияй? Ҳамон одами бефара нав 2 рӯз шидай туи духтармона. Чӣ гапай буи? Ё ҳамсоя пасудош омада боша, бира бин. Омадам, омадам, омадам. Удраиҷон. Иби. Ина бира пеши очат. Чӣ гапай? Чӣ гапай, чӣ гапай? Дили ҷигармоно хӯрдай. Э, чӣ гапай, хидиши қад ҷанги ҷанҷола, чӣ гапай? Домод, чӣ гапай, мана пум, чӣ гапай? Чӣ хел чӣ гапай? Кай буту феъли рафтори духтарта намедонӣ. Ҳамин феъли рафторшон хуб мекунед, баъд бо шу медонӣ намешӣ. Дар 2 рӯзи эстодагиш очам қити ҷанг шид, отам қити ҷанг шид, хоҳари апом қити ҷанг шид, тамоми қишлоқ қити ҷанг шид. Э, ҳатто раиси маҳалла қитиам ҷанг шид. Ҳамин ман духтарта овардум. Бигирем, худи духтари дар кор нест. Гӯш ки, домод, мо севи фурӯхтагира дига қабул намекунем. Рост мега, магазинчи севи фурӯхтагира дига обратно қабул намекунад. Бигза, иста. Э, хола, э, тағоӣ, дига қабул намекунад, дига қабул намекунад. Магазинчи севи газидагира намефурӯшад. Ота, э, ота, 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 ман кор рафтестам, як дуои хуб умтия, ман бурам, кором барор бигирам. Соати 8-да ман бояд дар корхона бошам, коригаро мара нигоҳ доранд, ҳама очирата пишти корхонада. Ман бояд бурам, коригароро корша буд кунам. Як дуои хуб умтия. Мегӯянд, ки ҳар ҷое сафар мекунӣ, ай падар дуо бигир, як дуои падарона тия. Кор намери ту? Барои кор ай шумо талаб кардем, як дуо тия ман. Аҳа, кор мери? Кор мерам, о, як дуои хуб умтия, ман кор бурам. Да падар садқа. Ҳами зан гирифтӣ, ба ақл шидӣ, домоди наода. Хай, кушои шикор, Аллоҳу акбар. Шав чӣ хел гузашт, шав? Шав меша, шав мами, шав зур гузашт, меша. На. Нағз. Хай нағз боша, нағз. Майлаш, майлаш. Хай кор мерия? О, кор брам, дуо те фақат ота. Майлаш, кушоиш кор. Майлаш. Худо нигаҳбон ота. Майлаш. Хай. Нағз мони, майлаш. Хай, майлаш. Хуб. Ҳа, ранг рӯш дур омада бачара зан додем. Ҳа! Келин! О, келин! О, ягон чӣ биёр охи? О, о, биёр ягон чӣ хирам охи биёр. Ҳайдодар, ҳайёр ман, ҳайёри рафтан. Ассалому алайкум. Ассалом тағои. Омадӣ келинҷон? Ҳе, нағз кардӣ, нағз кардӣ. Ози тағоҷон чой мондам меҷӯша. А? Чой мондам меҷӯша, буҷӯша меёрум. Нағз кардӣ, нағз кардӣ. Хай то чой ҷӯшидана шин, келинҷон як суҳбат кунем, шин духтарҷон. Ҳа. Келин, и тинҷай мегум, и туру тоқидаги ҷой. О, аруси нав ярӯза орзу ҳавас надошти чӣ? И туру тоқита гирифти ярӯзда? Туру тоқи мара мегӣ? Туру тоқим тарай. Тарай? О. А, хай. Хай, ҷавонӣ да, ҷавонӣ. Хай, келинҷон, и бачи мо чӣ хелай бачи мо? Бачаи якаву ягона. Ана ман шаҳи нав. Чӣ хелай охи маъқул шид охи? Бачатона мегӯен? Вообще маъқул нашидем. Чӣ? Маъқул нашид? Барои чӣ маъқул нашид? Ҳами бачатон девонай чияй, ранги девонояй. Астағфирулло бугу, астағфирулло бугу, девона нагӯ. Чӣ кор кадай? Тинҷай? Охи ҳами бачатон то саҳрира дар даруни бассейн мондагма. То саҳрира ях карм, туру тоқим ҳамуҷа тар шид. Дар даруни бассейн мондай та? О. Э, келине. О, мумкин ӯ бачима тура санҷидай да? Чӣ хали санҷидай ма? Ӯ бачима дар вулканизатсия кор мекунад. Ошиқ шудаӣ, эй дил, ғамҳоят муборак бод. Аҷоне, лаби дарёи ширин, лаби дарёи ширин шишта нако ҷоне, о ҷоне, лаби дарёи ширин шишта нако ҷоне. Э, мардакҷон, сурудхонӣ тамом, биё як суҳбат кунем. Бишхе? Ҳамита кунем? Ҳози, ҳози, ҳози. Э, занакҷоне. Оҳ! Чо кадаси табо дар лаби чашма? Э, мардак, ам қадустут медорам ки. Мара? Э, не. Хай мара. Охо бачи ганда несе. Атити, атити, ати. Э, мардак. Яке ман бимбарам, ту чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор мекунам? Э, ношиги корот. Ай даст шамол барои хе нагӯе. Ҳоли ёше? Хай одамия, яке бимбарам, чӣ кор мекунӣ? Э, хе нагӯ занакҷон. Ҳоли ёше, ёш. И хе нагӯ, ту бимрӣ занак медонӣ чӣ? Ман девона мешавам. Девонаи ҳод. Ман девона мешавам, медонӣ амира девона, девона. Девонагӣ тамону? Баъд зан мегирӣ? Хай занакҷон, ай дасти девона ҳар кор омаданаш мумкин аст.